есть никаких нарушений нет. Но в то же время Шаломо ҳаст, ки гирифта як Соли 2014 дар шаҳри Душанбе ҳамагӣ 43 234 бех дарахт шинонда шуда буд, ки аз он 85,4 фоизашон сабзишашон таъмин гаштааст. Он дарахтое, ки аз давлати шоҳигарии Белгия ворид карда буд, 1004 бехаш хушк шуда буд, ки сабабҳои хушкшавии он ба ҳамагон маълум аст, аз он ҷумла ба васоити ахбори омма аз тарафи шаҳрдорӣ расонда шуда буд, ки ҳангоми воридоти интиқоли дарахтон аз давлати Белгия ба Тоҷикистон, он мошиное, ки партияи сеюме, ки ба шаҳр ворид мегашт, дар таможни, гумруки Ӯзбекистон нигоҳ доштанд, ки сардии ҳамон вақта таъсири худро ба решаҳои он дарахтон расонд. Ширкати молрасоне, ки ин аз давлати Белгия аст, кафолати яксола ки дошт, ҳамон 1004 беха пурра ба дӯши вай вогузор шуда, ки таъмин мекунад. Он сабаби хушкшавии дарахтон нигоҳубин умуман сабаб дахл надорад. Сабаби хушкшавии дарахтон асосан ҳангоми воридот, яъне ки интиқоли дарахтон, сардии хунукие, ки ҳамон вақт шуда буд, таъсири он. 85,4% сабзиши ниҳолҳо дар шаҳри Душанбе таъмин гаштааст, ки мувофиқи меъёрҳои муқаррар гардида дар шаҳри Душанбе то 80%, яъне 20% хушкшавии ниҳолҳо меъёрҳо муқаррар карда шудааст. 85,4% ниҳолҳо таъмин гаштааст. Ин нишондиҳандаи нағз аст.